То мард сухан нагуфта бошад, айбу ҳунараш нахуфта бошад. Он кореро ки интихоб кунед, ки ба дилатон маъқул бошад ва ба шумо дар ҳаёт ягона рӯзгор кор нахоҳад кард. нокомӣ ин шароити барои аз сари нав оғоз кардан аст, лек ин дафъа оқилона. агар мушкилӣ ҳал нашаванда бошад, пас ғам хӯрдан лозим не, лек агар ҳамеша бошад, пас умуман ғусса чӣ лозим? ҳар шаб зи худат бипурс, агар ки ту мардӣ, ки имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. бале дӯстонам, дар ин филми кӯтоҳ ба шумо мо каме чизро мефаҳмонем. ҳама вақт бо мо бошед. آرزو مکن بر زندگی دیگران، شاید که نقصان دارد او در این جهان.